мақсад аз баргузории ин чорабинӣ дар чӣ буд? имрӯз дар пешоруи ҷомеа бисёр чолишҳо дар робита ба авзои ҷаҳонӣ вуҷуд доранд, ки яке аз ин чолишҳои рӯзмарра тунгароӣ, аз ҷумла тунгароии исломӣ дар ҷомеа мебошад. ва мутаассифона ҳангоми мубориза алайҳи тунгароии исломӣ бештар аз абзоре истифода мешавад, ки самараи дуруст намедиҳад ва ба ҳамин хотир ба хотири пайдо кардани роҳу усулҳои нави таҳқиқ, омӯзиши сабабу оқибатҳои чолишҳои муосир, аз ҷумла радикализми тунгароии ҷавонон, мо тасмим гирифтем, ки ин конферансро дар мавзӯи тунгароии исломӣ ҳамчун хатар ба давлатҳои дунявӣ, ҳамчун чолиш ба давлатҳои дунявӣ, хатарҳо барои ҷавонон дар ин мавзӯъ конферансро доир намудем ва ин конферанс аз ҷониби хазинаи Аденауэр аз Олмон дастгирии молӣ ёфт. мо коршиносонро аз Олмон, аз Русия, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Тоҷикистон даъват кардем, то ки ин зуҳуроти муосирро пурра ба баҳс кашем ва ин оғози баҳсҳои ҷамъиятӣ дар атрофи тунгароии исломӣ дар ҷомеа бошад ва барои пешгирӣ кардани чунин зуҳурот тавсияҳо омода кунад. Ташаккур. Устод азиз, амин ба назартон шумо ҳамчун як мутахассис, ки дар васоити ахбори умма фаъолият мекунед, ҳамин инъикоси тунгароӣ дар матбуоти Тоҷикистон мисли онест, ки масалан дар матбуоти ғарб аст, ё ин ки ягон фарқияте аст? мутаассифона дар инъикос ё кӯшиши хабарии ин масоили марбут ба тунгароии исломӣ дар расонаҳои Тоҷикистон ба талабот мувофиқ нест ва мо бисёр мехостем, ки дар инъикоси ин мавзӯъ на фақат ҷанбаи иттилоотӣ ба эътибор гирифта шавад, балки ҷанбаҳои таҳлилӣ дар бораи сабаб ва оқибатҳои пайвастани ҷавонон ба тунгароии исломӣ мавриди таҳқиқ ва инъикос бошад ва бисёр тавсияҳо аз ҷониби коршиносон дар ин конферанс ироа дошта мешавад ба хотири вусъат бахшидан ба ин кор, яъне дар самти пӯшиши хабарии тунгароӣ дар ҷомеа.